ҳамдиёрон азиз салому алайкум. имрӯз 10 сентябри соли 2025 мебошад. қарор дорем дар ноҳияи ҷайҳун, собиқ ноҳияи қумсангир, дар боғи пистазори бародарамон ҳоҷи Фаррух. Акай ҳоҷи Фаррух, салому алайкум. ва алайкум ассалом. ба гурӯҳи мо хуш омадед. обод бошед. бигузору файзу пои қадами мо дар боғи шумо, дар замини шумо файзу баракат биёрад. амин. ҳоҷи бо дар бораи мехоҳам ҳамин пистазори шумо чор сухан гӯем дар бораи пистапарварӣ, дар бораи фоидаи пистапарварӣ дар соҳаи кишоварзӣ як 3-4 сухан гуфта ба шумо 3-4 савол киям. ҳоҷи бо шумо кадом сол ба пистапарварӣ машғул шудем? мо соли 2009 аввалин донаро ба замин шинандем. 2009. вале ин дарахтое ки мебинед ино соли 2009 аз дона кишт шудаанд ва 2013 пайванд шудаги ҳастанд. 2009 кишт шуда, 2013 пайванд кардем. бепайванд нашуд. бепайванд 85%-аш нар мешад, 15% ки модда мешад, кадом зот мешад, хушзот мешад, бадзот мешад, номаълум. барои аввал мо таваккал накардему, пайванд кардем. яъне шумо ҳозир гуфтанӣ ҳастед ки пистаро албатта вақте ки донаро мешонед албатта пайванд кардан дар бисёр кор. тавсия дода мешавад ки пайванд карда шавад. бепайвандаш хубаш ё ки 85%-аш нарина мешад, намебандад, 15%-аш номаълум. ҳар хеле шад мумкин хуб шавад, не ки бисёр ҳолатода хуб намешад, бад мешад. фаҳмо. ин писте ки мо мебинем, ҳамдиёрон азиз, ин писта бинед чӣ хел бастагӣ. ин барг надорад, бинед. ҳадаси писта бастанаш баргаш рехта аст. мана барго дар поён рехта аст. боз як гапи дигар ки замини ҳоҷибово аз об танқисӣ мекашад ба гумонам ҳа. бисёр машаққати об дорем. ин 90 рӯз шуд ки об нахӯрдиянд. ино бояд ки дар ин 90 рӯз 2 оби дига мехӯрданд. агар 2 оби дига мехӯрданд, ҳам мағзаш хубтар мешуд, ҳам баргаш намерехт. дарахт қувватша тамом шуд, сарф кардааст барои мағзпуркунӣ, барои барго ҳичи намонда. баргоро ҳамаша резонда. барго аз беобӣ рехтанд. бале, аз беобӣ баъд камтар шакара кам таъсир кардагӣ. мегӯянд ки шакара кам задагӣ буда. бале, ҷош маълум аст. кам кам дору задан дар кор муқобили шакара. баъзе чиён ҳаста чизои махсус мечошем мо. ҳамин мусафедои қадими мо мегуфтанд писта оба нағз намебинад. шумо ҳамин гапи чӣ тасдиқ мекунед? бисёр дуруст мегуфтанд, пистаи навъи тоҷикӣ оба нағз намебинад. дар дашт. бале, ва ё хушканд. ино пистаи хушк нестанд. ино пистаи баданашон нима хушк аст. ино тезтар калон мешаванд, ҳосилшон зиёдтар аст, мевашон калонтар аст. ино нима хушканд. инора бояд ки агар ки ба воя расад 35 рӯз 40 рӯза як об бояд монем. ҳар 35 рӯз 40 рӯз бояд як об монем ва оби хуб монем. оби асосӣ аз зимистон мехӯранд ба тариқи ғарқобӣ, ҳам пору ҳам оби хуб аз зимистон мехӯранд яхоба. баъди вай моҳи май як об мондан дар кор, моҳи июл вақти мағзпуркунӣ шурӯъ мешавад як об мондан дар кор ва пеш аз самара чиндан, баъди пеш аз ҳосила чиндан бо як об мемонем 10 рӯз пеш ки дигар мағз мукаммал шавад. баъди чинда тамом кардан бо об мемонем, баъд ҳамикати бо яхоб. ин аз рӯи технологияша, рӯи бояд ки шавад. лекин мутаассифона мо 90 рӯз шид оба надидай боғ. об надоред? Не, об надорем. дар бехи решаш шумо чӣ тавсия медиҳед партоем? кадом поруҳоро, кадом доруҳоро? агар ки мо тахмин 80% поруи ҳайвонитием, як 20% поруи мурғ, барои ҳар як дарахт 200 грамм як 200 грамм мачавин ё нитроамофос дием. баҳор, зимистон, зимистон, аввали зимистон. баъд аз болош оби ғавс метиҳем ки ҳамин замин ҷазб кунад ҳамун шираву шарбатаки. овай мачавин барои баҳор дар кор, барои баргу? мачавин барои ҳамун поруа ҷавай кардан ва пӯсондан, тайёр кардан хизмат мекунад. кадом пору? пори мурғ, гов, асп, кадомаш? агар ки мо 80% гову гӯспанд тием, 20% мурғ тием, ай болош беҳтар нағз мешавад. баъд ай боло камакак нитроамофосо ки мачавина мечошем, хокам мепӯшонем ки об набарад, баъд об метием. раҳмат. ҳозир як-ду савол дига бо пайдо мешавад. ҳамдиёрон азиз, ҳозир барои шумо ман ҳамин 3-4 писта чинда нишон диҳам. чанд фоизи ин хандон мешавад ҳоҷи бобо? ин син соли дарахт ҳар чанди боло рафт, хандонаш зиёдтар шудан мегирад. мо тахмин 85% хандон дорем. ҳамин 85 мегиред? иншоалло кушода мешавад? иншоалло не кушода шудагиам. ҳамдиёрон азиз, мана иде ҳозир ман вайкро чиз кунам. ҳоҷи бобо, пистапарварӣ
дар соҳаи кишоварзӣ манфиатнок мебошад ё не? бисёр манфиатнок мебошад агар ки шароит дошта бошед. Шароити аввал бояд ки атрофи боғи шумо маҳкам карда шуда бошад. 4 сол пистая парвариш мекунед, агар буз биёд дар 4 дақиқа вай мехӯрад. ва дуюм об дошта бошед. дар минтақаҳои ҳавои гарм, дар минтақаҳое ки ҳаво сард бошад, мағз пур намешавад, ниммағз мешавад. вақте ки тар аст мегиред фарбеҳак, вақте ки хушк мекунед обаш бухор мешавад, ниммағз мешавад. ба ҳамин хотир дар минтақаҳои гарм бошад беҳтар. об дошта бошед, пистаи шумо майда намешавад, андозаш калон калон мешавад. имсол пистаи мо бениҳоят андозаш майда аст. ҳамин майда аст? ин бисёр майда аст. калон метаваду? ин калон метаваду, аз инам калонтар бояд мешуд. ҳарчи савол дар сарам буд фаромӯш шуд. Ана шумо пайвандиашро доред? пайвандиша дорем. дар фурӯш ниҳолашро доред? ниҳоли пайвандӣ дорем. бала оли мерем навор мекунем, ҳолда пешниҳод мекунем. нархаш чанд пули бошад? нархаш 100 сомон. 100 сомони ниҳолаш. ҳамин сол пайванд кардагӣ? не решаи 2 сола ба пайванд. решаи 2 солада пайванд кардед, ҳамин сол кардед баҳор. пайванд кардагӣ. бала пистоатон навъи ино аҳмадӣ. эронӣ ҳамаш, а? ҳамаш эронӣ. ҳамидурони азиз, акаи фаррухи мо фақат бо пистои эронӣ саркор дорад. бо пистои турки мо саркор дорем. мо аз туркия мебиёрем ниҳолашро, акам мефурӯшанд эрониашро. эрониам беҳтарин писта ҳаст. мана бинед чӣ хел кушода шудагӣ. ҳамаш дар дасти ман чиндагиҳо кушода шудагӣ ва ҳозир ман якчанд донаашро хӯрдам. бениҳоят ба мазза, бениҳоят ба мазза. ҳамина муқобили ҳашарот коркард кардан дар коргонагоҳ? бале моҳи май ки мешавад, як намуд ҳашарот аст, суск мегӯянд. вай ҳамин мевая мемакад ва сиёҳ карда мерезонад. дига ҳамин ҳосил бисёр суск мешавад. мо як танита пайдо шуда буд, мо коркард кардем. кати ҳамин дарахте ки мебинем чанд сол аст ва чанд кило писта дорад? тахминан пистаи тоза шагӯед? тахмин пистаи тоза ҳамин дорад 4-5 кило зиёдтар дорад. 5 кило пистаи тоза дорад. 5-6 кило. шумо чанд пули мефурӯшед? худо хоҳад чанд пули меравад ҳар сол? ният дорем 165 фурӯшем. 165. 800 сомони як дарахти писта пул метиҳад. агар шумо меҳнат кунед, тоқат кунед. 4-5 кило не, ин зиёд дорад ака. ҳамо қади ақлаша гуфтем. ин зиёд дорад. чанд гектар писта вай доред? чен ризқ насиб. чен рӯз насиб? чен рӯз насибшуно ман медонам 100 гектар зиёд ҳастанд. акам чор шахси оддӣ ҳастанд. ана чор шахси сухандон ҳастанд. чор шахси ба маънии боду фарҳанги баландро мо бояд акам омӯзем. дар суханронӣ, дар меҳмондорӣ, дар гуфтугузор, дар муошират аз акамон. ман фақат дар вақте ки суҳбати акаи ҳоҷи Фаррух мебиём, медонед як дунёи дигар ман аз ин кас вай мегирам. обод бошад. ба худам фоида мегирам аз суҳбати ҳамин кас. ана ҳоҷи бобо, ба ҷавонон чӣ гуфтани ҳастед? ба ҷавонон чӣ мегӯям? хонед, кӯшиш кунед, пешрафт кунед, ватана пеш баред. ҷавононе ки мераванд дар хоҷа кор мекунанд, маош мегиранд, пул мебиёранд, онҳо фикр мекунанд ки бояд як миқдор пулашонро ҷамъ карда ба худашон як бизнес кушоянд, як боғ кунанд. фикри ман ҳамин аст ки оянда обод шаванд. албатта ман медонам шароити бисёриҳо вазнин аст, муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, лекин ман шахсан розӣ нестам. вақте ки ино бачаҳо мераванд, аввал ин ки фарзандошон бесарпарасттарак мемонанд, аз тарбият дуртар мемонанд. вақте ки мераванд, як миқдор пуле ки ба даст меоранд, сарфи билету, сарфи хӯроку, сарфи патенту, сарфи хонаву мекунанд, гӯё ки ҳамин 2-15 мешавад. агар ки дар инҷа бошанд, ҳамон пуле ки дар хориҷа сарф мекунанд, як ҷои ҳавлишона обод кунанд, ақаллан фарзандошона атори саршон бошанд, дарсошона бубинанд, хонданашона, тарбияшона. баъд ин барои оянда як маблағгузорӣ хубтар мешавад. сармоягузорӣ хуб мешавад. аз он ки он пуле ки ано бечораҳо ба даст меоранд, мефиристонанд инҷа лозимоти рӯзғор ва сарф кардан мегиранд, вақте ки бармегарданд қариб 70% пулашон нест. барои ҳавай ман аслан розӣ нестам ки ино раванд дар хориҷа кор кунанд. мехоҳам ки лекин то ҳамон вақте ки мо мерем мебинем бояд як миқдор пулро бақия монда боғҳо обод кунем. бисёр хуб мешавад. боғи шафтолӣ беҳтарин, боғи гелоси беҳтарин, боғи пистаҳои беҳтарин, дуруст ки ин пул биёрад. албатта бисёр хуб мешавад ки дар ватани худмон сармоягузорӣ кунем. ҳамдиёрон азиз, мо ин гапҳоро гуфта дозем ба он ҷавононе ки ҳамин мераванд пули нағз кор мекунанд. як миқдор аз мо
بپول با شما درس دادن با من زنگ میزنید با همه ما یگان تلفن نیست که من جواب نگویم اگر تصادفاً تلفن در پیشم نباشد و جواب نگویم ممکن با همه من گپ میزنم با همه مصلحت میتم بپول روی گون آباد کنید بچه‌ها خودتون آباد کنید فرزندتون آباد کنید من آزمه میریم پیشی وای جوی پیوندتون یک نوار میگیریم که فریدون جون همه یک نزدیک یک همین نوار کن من ببینید چی خیلی پیسته بستگی ما چی خیلی پیسته نکنیم که این پیسته زور رو میبینیم ذوقمون میبینید نبینید اینا مرحمت میتونید ردیفای دیگرش هم گذارید انا فریدون جون اینجا بیاد اینا ببینید خیلی پیسته بستگی برای چی مهنت کرد اونقدر هم مهنت نمیدی زمین پوری علف زمین شدور کردگی لیکن از سببی که آب نیست اینجا در همین به آبی هم همه خبسته است اینه او باید شده من اینه شده حتی همه بستگی کنه انا همدیران عزیز اگر خواهید پیسته ترکی هم کنید ایرانیش رو میتونید از بولی فاروق از بابور قیمدین خرید ترکیهش رو من بیارم از ترکیه و بهتر است صفتاً هم بهتر است پیسته زور کنید با آب تید اگر در سیوم سال میبندد پیسته پیوندی من همدیران عزیز در پناه خدا باشید این نوار بوده که از پیسته زور این پیسته زور صدها گکتر است در اینجا پیاده هم رفتن نمیشود در درون ببینید اما من باید اینجا ببین بولاش میکنم خیلی نزدیک باشه خیلی نزدیک بیار اون بلو نشونته آنی قفا بویا بوری نزدیک نشونته فردی این نشون دادن ما سببشون که ذوق شما رو بیاریم و شما پیسته پروری کنید اینو ببینید چرا ببینید 160 سومونی کیلوش همدیران عزیز در پناه خدا باشید خدا نگهدان شما باشد